Ассалому алайкум, дӯстони азиз, рӯзтон бахайр боша, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Умедворам, хуб ҳастед. Инак, имрӯз 3 апрел, чормоҳагии 2025. 100 доллар баробар ба 1086 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1189 сомонӣ. Дӯстони азиз, дар видео ҳатман лайк монед ва канали мо обуна шавед. На шумо чизе намеравад, фақат як дастгирӣ, тамом. Иншоалло, минбаъд наворҳои гуногун мегузорем ва раҳмат барои дастгирӣ. Ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 128 сомону 70 дирам баробар аст. Ва дар Сомон, Душанбеситӣ ва инчунин дар Амонатбонк ва Коммерсбонк ва инчунин дар Алиф ҳам ҳамин нарх аст. Салом, дӯстон! Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи Ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи кориашонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.